Орионбанк ва як ширкати чинӣ ба тиҷорати оби кӯли Сарези Бадахшони Тоҷикистон мепардозанд. Дуҷониб ба созиш расиданд ки барои истифодаи об аз кӯли Сарез дар кишварҳои Осиёи Миёна як корхона бунёд мекунанд. Коршарики Орионбанк дар ин тар ширкати чинӣ мустақар дар Ҳонг-Конг Heaven Springs Dynasty Harvest Group аст. Бинобар иттилои хадамоти матбуоти ин ширкат, Ҳасан Асадуллозода, раиси Орионбанк ва Дейто Сри Байма Айоз, асосгузори ширкати Heaven Springs Dynasty Harvest Group, барои рушди тарҳи кӯли Сарез ва истеҳсоли об аз он шартномаи ҳамкориҳои стратегиро ба имзо расонданд. Шартнома дар идораи марказии Орионбанк дар душанбе ба имзо расидааст. Дар Орионбанк рӯзи 9 июл дар суҳбат бо радиозодӣ имзо шудани чунин як созишномаро тасдиқ карданд. Дар ин бонк гуфтанд ки дар фурсатҳои наздик дар ин робита иттилоъ хоҳанд дод. Дар ширкати Heaven Springs Dynasty Harvest Group гуфтанд, созишнома сохтмони як корхонаи бастабандии обро дар назар дорад. Ба қавли ширкат, об ба кишварҳои Осиёи марказӣ ва дигар кишварҳо содир мешавад. Тоҷикистон дар гузашта борҳо ба кишварҳои арабӣ ва Эрон масъалаи содироти оби кӯли Сарезро пешниҳод кардааст. Нахуст президенти Эмомалӣ Раҳмон соли 2007 ҳангоми сафараш ба Эрон ба президенти вақти Эрон Маҳмуди Аҳмадинажод ёддошти тафоҳумро барои содироти оби кӯли Сарез имзо карда буд. Садди кӯли Сарез зери назари шабонарӯзии Кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи Тоҷикистон қарор дорад. Бар асоси он мебоист як роҳи мошингарди байни ду кишвар ба воситаи Афғонистон сохта мешуд ва дар канори он хатти интиқоли нирӯи барқ ва ҳам лӯлаи нафту об бунёд мегашт. Ёддоштро сарони се кишвар 26 марти соли 2012 имзо карданд. Эмомалӣ Раҳмон оби Сарезро зимни сафарҳояш ба кишварҳои Арабистони Саудӣ, Урдун ва Иморати Муттаҳидаи Араб пешниҳод карда буд. Баъди даъвати раиси ҷумҳур ҳатто як ҳайати Арабистони Саудӣ ба дидани кӯли Сарез рафтанд, аммо билохира ҳеҷ яке аз ин кишварҳо барои сохтмони лӯлаи об аз кӯл ҳозир нашуданд. Бори нахуст аст ки ширкатҳои хусусии хориҷӣ ва он ҳам аз Чин ба оби кӯли Сарези Тоҷикистон таваҷҷуҳ зоҳир мекунанд. То кунун ширкатҳои Чин дар Тоҷикистон ҳар тарҳеро ки рӯи даст гирифтанд иҷро карданд.